рӯзноманигор дар Панҷакент рабуда шуд. ронанда мудири маориф шуда кор мекардааст. намунае аз мансабфурӯшӣ дар Тоҷикистон. абдуллоҳи Шамсиддин аз худ дарак дод. Сомонейр аз Душанбеву Хуҷанд ба Ҷидда парвоз мекунад. рӯзноманигори тоҷик Хуршед Фозилов, ки аз минтақаи Зарафшон барои расонаҳои мустақил хабару гузориш менавишт, рӯзи 6 март дар дохили идораи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии шаҳри Панҷакент аз сӯи афроди ношинос, ки дар тан либоси мулкӣ доштанд, дастгир ва ба сӯи номаълум бурда шудааст. дар ин бора Азия Плюс хабар медиҳад. чанд манбаъ аз ҷумла кормандони идораи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Панҷакент, ки шоҳиди ҳодиса буданд, дар суҳбат ба расонаҳо гуфтанд, Хуршед Фозиловро ду шахси номаълум аз дохили утоқ гирифта бурданд. шоҳидони ҳодиса гуфтанд, Хуршед Фозилов то моҳи январ тибқи шартнома дар доираи як лоиҳа бо онҳо ҳамкорӣ мекард ва диру 6 март барои хабаргирии ҳамкорони пешинааш рафта буд. ба иттилои манбаъ субҳи имрӯз 7 март боз 4 нафари дигар бо либоси мулкӣ омада компютереро, ки ӯ кор мекард, гирифта бурданд, аммо сабаб ва макони боздошти Хуршедро нагуфтанд. наздикони журналист ҳам тасдиқ карданд, ки як шабонарӯз ӯро наметавонанд пайдо кунанд ва хабар надоранд, ки ӯ дар куҷо ва дар кадом ҳолат аст. Хуршед Фозилов қаблан барои ҳамкорӣ бо сомонаи хабарии Замони фаъоли Ахбор.com гумонбар буд. ӯро ҳамроҳи чанде аз рӯзноманигорони дигар дар яке аз барномаҳои телевизионии Тоҷикистон нишон дода буданд. кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон Иқболи Неъматулло, мудири шуъбаи маорифи ноҳияи Рӯдакӣ, соли таваллудаш 1991, сокини шаҳри Душанберо боздошт карданд. тибқи як гузориши телевизионӣ, ки шаби гузашта тавассути шабакаҳои телевизионии давлатӣ намоиш дода шуд, Иқболи Неъматуллои 31 сола бо фармони вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон моҳи октябри соли 2022 мудири шуъбаи маорифи ноҳияи Рӯдакӣ таъин шудааст. гуфта мешавад, ки Иқболи Неъматулло, ки роҳбари ин ниҳод буд, ҳамагӣ дар 4 моҳ дар як силсила ҷиноятҳои коррупсионӣ даст задааст. Иқболи Неъматулло, ки аз вазифаи вазири маорифи Тоҷикистон ба ҳайси роҳбари раёсати маорифи ноҳияи Рӯдакӣ таъин шуда буд, дар 4 моҳи фаъолияташ аксари роҳбарони мактаби ин ноҳияро ғорат карда, чанд курсии роҳбарии мактабҳоро ҳам ба савдо задааст. Иқболи Неъматулло бо фармони вазири маорифи Тоҷикистон Саидзода Раҳимҷон ҳамроҳ ба вазифаи мудири маорифи ноҳияи Рӯдакӣ таъин мешавад. ин кадри ҷавон, ки соҳаи маорифи яке аз бузургтарин ноҳияи кишвараш ба ихтиёраш дода мешавад, то таъин шуданаш ба ин вазифа ба ҳайси ронанда дар як ширкати хусусӣ кор мекардааст. корнамоии Иқболи Неъматулло дар ҳамагӣ 4 моҳи фаъолияти корияш посух ба ин суолро, ки чӣ гуна як ронанда тавонистааст ба курсии роҳбари раёсати маорифи ноҳия такя занад, осонтар месозад. ин роҳбари навтаин дар ҳамагӣ 4 моҳ аз 36 роҳбари мактаб ба маблағи 65,7 ҳазор сомонӣ ришва ситонида ва 3 курсии раҳбари мактабро 10 ҳазор сомонӣ ҳар кадом ба савдо задааст. номбурда 31 октябри соли 2022 бо фармони вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаи сардори раёсати маорифи ноҳияи Рӯдакӣ таъин шудааст. дар муддати ҳамагӣ 4 моҳи фаъолият дар мақоми мазкур як қатор ҷиноятҳои дорои хусусияти коррупсиониро содир намуда ба шаъни корманди соҳаи маориф иснод овардааст. ин намунае аз фурӯши мансаб дар Тоҷикистон аст, ки зоҳиран танҳо аз ҳад гузаронидани ронандаи собиқ сабаби боздошташ шуда, аммо суолҳои зиёдеро ҳам ба вуҷуд овардааст. бештар дар ин бора аз пойгоҳи Паём.нет бихонед. абдуллоҳи Шамсиддин, ки наздик ба 2 моҳ пеш аз Олмон ба Тоҷикистон ихроҷ шуда, баробари расиданаш ба Тоҷикистон бедарак шуда буд, аз худ дарак дод. Радио Озодӣ бо истинод аз қавли ҳамсараш навишт, ки Абдуллоҳи Шамсиддин дар боздоштгоҳи муваққатии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Абдуллоҳи Шамсиддин ба ҳамсараш Сумайя Пирова гуфтааст, парвандаашро муфаттишони Кумитаи давлатии амнияти миллӣ таҳқиқ доранд, аммо нагуфтааст, ки ба чӣ ҷурм
муттаҳам аст. ин ҳам дар ҳоле то ба имрӯз ҳеҷ ниҳоде дар тоҷикистон расман макони боздошти Абдуллоҳро нагуфтанд. пеш аз ин вазири корҳои дохилӣ Рамазон Раҳимзода ва прокурори генералӣ Юсуф Раҳмон дар нишасти матбуотиашон ба расонаҳо гуфта буданд, ки дар бораи дар куҷо будани Абдуллоҳи Шамсиддин иттилоъе надоранд. Гуфтанист мақомоти олмонӣ фаъоли сиёсии тоҷик Абдуллоҳи Шамсиддинро 18 январи соли ҷорӣ тариқи Туркия ба Тоҷикистон ихроҷ карда буд. Сомонаэйр аз Душанбеву Хуҷанд ба Ҷидда парвоз мекунад. Парвозҳо аз шаҳри Душанбе ба Арабистони Саудӣ ҳафтаи 2 маротиба ва аз шаҳри Хуҷанд ҳафтаи 1 маротиба ба нақша гирифта шудааст. Ба иттилои манбаъ, аз 9 март парвозҳо аз Душанбе ба Ҷидда ҳар ҳафта рӯзҳои панҷшанбе ва якшанбе анҷом мешавад. Гуфтани ширкати ҳавопаймоии Сомонаэйр, ки марбути оилаи Эмомалии Раҳмон аст, бо ба таври сунъӣ муфлис кардани ширкати ҳавопаймоии давлатии Тоҷик Эйр рӯи кор омадааст. ин ширкат дар ҳоли ҳозир ягона ширкати монополисте аст, ки дар масирҳои байналмилалию дохилӣ парвозҳо анҷом медиҳад. аз ҷумла ҳавопаймоии ширкат аз Тоҷикистон ба Олмон, Имороти Муттаҳидаи Араб, Туркия, Чин, Ҳиндустон, Арабистони Саудӣ, Эрон, Русия, Қазоқистон ва Узбекистон парвоз анҷом медиҳад. парки ин ширкат дар ҳоли ҳозир аз 6 ҳавопаймои Боинг 737-800 ва 737-900 иборат аст. 2 ҳавопаймои аввалини ин ширкат бино ба маълумоти расонаишуда аз ҳисоби аз худ кардани маблағи саҳмияи роғон аз ҷониби оилаи раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон харида шудааст.